ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. фарорасии моҳи шарифи рамазонро бори дигар ба ҳар яке шумо муборак бошад мегӯям. ва мо барномаи рамазониро барои имрӯз оғоз мекунем ва чуноне ки дирӯз гуфта будем, имрӯз якҷоя бо шумо аз китоби тафсири осонбаён, тафсири ояти 184 сураи бақараро мехонем. ва аллоҳро ба сараввал мехостам аллоҳро шукргузорӣ кунам ва алҳамдулиллаҳ ки ҳар яки мо ба моҳи шарифи рамазон омада расидем. ин як неъмати бузурги аллоҳ барои ҳар яки мост. дар ояти 184 сураи бақара чунин омадааст: рӯзҳои башумор бояд рӯза доред. пас ҳар ки аз шумо бемор ё мусофир бошад, рӯза доштанаш аз рӯзҳои дигар аст. ва бар ононе ки метавонанд рӯза бидоранд, лекин бо машаққат рӯза медоранд, фидияи таоми мискинро бидиҳанд. пас шахсе кори хайреро зиёда аз ин ба ҷо орад, ин барои ӯ беҳтар аст. ва агар бошед ки бидонед, барои шумо беҳтар он аст ки рӯза бидоред. аз мазмуни ин оят маълум мегардад ки муҳлати рӯза доштан 1 сол, ними сол, ё 40 ё 50 ё 1 ҳафта ё 1 рӯз нест, балки якчанд рӯзи бошумор аст ки аллоҳ субҳанаҳу таъала бар уммати ислом ҳамчун раҳмате аз раҳматҳои худ инъом намудааст. албатта рӯза доштан мувофиқ ба худ мушкилиҳо дорад. аз барои ҳамин аллоҳ таоло меҳрубонии худро барои бандагони худ зоҳир намуда фармудааст ки агар шумо дар айёми рамазон бемор шудед ё ба сафар баромадед, бароятон надоштани рӯза иҷозат аст. агар бемор сиҳат ёбад ё мусофир ба хонааш ё ба ҷои бемашаққат расад, қазои чанд рӯз рӯзаи надоштаро бигирад. бисёре уламоҳо инчунин занҳои ҳомила ё ширдеҳ агар ба худашон ё ба фарзанди ширхӯрашон хавфи зиёнро баранд, гуфтанд ки рӯзаашонро кушоянд. баъди ин ҳолатҳоро гузаронидан, он рӯзҳои надоштаашонро рӯза бидоранд. онон ки метавонанд рӯза бидоранд, лекин ба машаққат, мисли шахсони пири фартуд ё заиф ё гирифтори беморие ки даво надорад, умеди сиҳат шудан надоранд, дар сари вақт ба ҷои рӯза доштан метавонанд ба ивази ҳар як рӯз ба як камбағал, камбизоат дар кадом макони зиндагӣ мекунанд, дар ҳамон ҷо 2 вақт таоми миёнаи он ҷойро диҳанд, яъне фидия диҳанд. дар фидия додан бо хоҳиши худ ба дарвеш хайри бештаре кунад ман нест, балки хуб ҳисобида шудааст. ё ба ивази 1 рӯзи рӯза чанд камбағалро таом диҳад, ин хубтар будааст. аллоҳ субҳанаҳу таъала дар охири оят фармудааст ки шахсоне ки тоқати рӯза доштан доранд, агар савоби рӯза доштану мукофоти онро медонистанд, аз хӯрдану фидия додан рӯза доштан барои онҳо беҳтар мебуд. муоз разиаллоҳу анҳу ва ҳамчунин имом бухорӣ аз саламата ибни аквав ривоят карданд ки дар аввали ислом рӯза доштан ихтиёрӣ буд. касе хоҳад рӯза медошт, касе хоҳад не. аммо барои шахсоне ки рӯза намедоштанд ба дарвешон фидия додан воҷиб буд. баъдан
این عمل و جزئی آیت بعدی برای شخصانی که طاقت روزه داشتن دارند از عملمند اعلان شد. اما حکم آیت چنانه که از ابن عباس روایت شده است در حق شخصان پیر، خواه مرد باشد خواه زن، و اصلی خود باقی مانده است. زیرا روزه داشتن حس تقواداری را در انسان بیدار می سازد. روزه برای صاحبش از آتش دوزخ سپر است. روزه سبب در آمدن به جنت است. روزه برای از حال مسکینان و بینوایان با خبر شدن و زیاد نمودن رحم و شفقت بین مردم است. روزه خصوصاً سلامتی را درست می‌گرداند و باز به سبب بسیار فایده های می شود که ما اکثرش را نمی‌دانیم. در آیت قبلی خطاب به روزه‌داران شد، اما وقت و مقدارش معلوم نبود. در آیت 185 سوره بقره انشاءالله ما در این مورد با شما صحبت خواهیم کرد. برای هر یک شما بار دیگر فرارسی ماه شریف رمضان را مبارک باشد می‌گویم. سلامت و خانه آباد باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.